Салом, подписчиков. Последнее время мара пристестян ки ман жаль что ты ҷидо шуди ба хушрӯ шуди. Не ки ман дидам одамоеро ки ҷидо шудана наоборот пир шудан, пажмурда шудан, хеле аҳамият надодан худшона, безеб шудан. И хушрӯшавӣ ай ҷудошавӣ нест подписчиков. Агар хеле мешид ҳама ҷудошудагӣ хушрӯ мешудам. Хушрӯшавӣ ай ухода подписчиков. Эффективно гумштистай. Ай уход, ай косметикаҳо. Не, ай косметика хушрӯ мешини ки вай бо бегаи шаки вай мерава бо ҳамун лицо пештарайти пайдо мешава. Аку ба фикри ма ки мами чуто последнее время камтар вақт ёфтестам, ухаживат кардестам. Ҳоло ма ба фикрам барои ҳамин хушрӯ шудестам.